салом арз мекунам дӯстони азиз, бозам Шалои Гулхоҷа ҳастам бо Сархатти хабарҳои имрӯз 2 март. Зимнан имрӯз дар Прага ҳаво сербарф омад ва тавре маълум мешавад дар Тоҷикистон ҳам ҳаво номусоид аст ва тавре обу ҳавошиносон мегӯянд чунин ҳаво метавонад дар чанд рӯзи дигар сабаби селхезиву тармафароӣ ва лағжиши кӯҳҳо шавад ва ин бештар аз ҳама ба хонаҳое таҳдид мекунад ки дар минтақаҳои осебпазир ҷойгир ҳастанд. Вале чаро мардуме ки дар чунин хонаҳо зиндагӣ мекунанд намехоҳанд аз ин минтақаҳо кӯч банданд ва агар саволро таври дигар бигзорем, барои чӣ мардум хонаҳои зери хатари худро болотар аз ҷони худ мегузоранд? Ин мавзӯест ки дар барномаи имрӯзи хабарии худамон бо шумо матраҳ хоҳем кард. ва зоҳиран лаҳзаи мулоқот наздиктар мешавад. Мариями 10-сола ки дар Ироқ дар яке аз марказҳо нигаҳдорӣ мешавад, билохира тавонист бо бобояш дар Тоҷикистон тариқи скайп суҳбат кунад. Воқеан сарнавишти ин духтарак хеле талх аст ва ӯ шоҳиди лаҳзаҳои бомбаборон ва куштору шояд таҷовуз ҳам шуда бошад. Ин яке аз мавзӯъҳои дигарест ки дар барнома мо имрӯз матраҳ хоҳем кард. Ва суҳбати дирӯзаи Владимир Путин ки бахшида ба паёми солонааш буд, бештар ба вазъи низоми ин кишвар бахшида шуда буд ва ӯ аз ҷумла гуфт ки онҳо силоҳи ҳастаиеро озмоиш карданд ки метавонад дар қиболи ҳамаи душманонашон шикастнопазир бошад. Воқеан ҳам таҳдиди хеле ҷиддӣ аст ва оё ин таърифи Владимир Путин наметавонад оғози як сабқати нави ҷаҳонӣ дар робита ба таслиҳот бошад? Ин яке аз дигар мавзӯъҳои мост ки дар барнома ба он дахл мекунем. Ва яке аз сухторҳои даҳшатнок дар як маркази табобати беморони маводи мухаддир бо фоҷиа анҷомид ва дасти кам ҷони даҳҳо танро гирифт. Тафсилотро шумо метавонед дар барномаи мо тамошо кунед. Ин танҳо чанде аз хабаргузориши мо барои имрӯз буд. Хабарҳои зиёд дорем, албатта баъд аз 3 соати дигар моро мунтазир бошед дар пахши мустақими Озоди видео дар канали махсуси мо YouTube.